сахарова пуршид, адило пуршид, хоҳаро пасрени мегӯ дар калай бас бард митоҷик фақат ҳаромкорон не регистрация ҷазир миграсион ай сари ман мондагӣ чикор мена ҳама ай сартун мемонад. ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳар як қадамишон бошад. парвардигор аз ҳаматон розӣ бошад. дӯстон хоҳиш мекунем ба диққат та охира гӯш кине. шояд ба як кас не ба ақал ай миллион одам ай 10 миллион тоҷик ба як кас камаки бирасад. дӯстон ба диққат гӯш кине. дӯстони меҳрубон, видео хеле муҳим аст. нигоҳ кине дӯстони меҳрубон, ҳамин формача дар тани ман дидея туғри ина формача, ина замзам умра, ин сумка. ҳозир ман иншоалло барои мондагӣ, барои гав мезанам, барои пасренико, барои ин бародаре ки мутаассифона як қисмаш ҳаққи мардума мехӯранд. нигоҳ кине дӯстон, ширкати замзам умраи мо аксия калон мекард. сари ҳар як инсон, алҳамдулилла, ҳар як ҳоҷие ки мерафт $1850 буд, $1650, $200 скидка кард. кадме ба хурду хӯрок мерава $1650, кадме бе хурду хӯрок мерава $1450. ай якум то сеюм иншалло парвоз дорем. дӯстони меҳрубон, шумо метавонед ки ба ҳазур занг бизанед ба рақами 1673 акай ҳасан дар ин ширкати вақте ки мо мерем. дӯстони меҳрубон, ҳар як модар ё падара як кастумча метиҳанд, як кастумча метиҳанд, як сумка метиҳанд, иншалло аз бозгашт як 5 литра об метиҳанд. дар ин $1450 шахсое ки бехурду хӯрок мере, гаснисоҳ наздиканд, комфортанд, иншалло пиёда мерад, мошин автобус савор намешед. дар мадинара ҳамчунин гаснисоҳ наздиканд, бехурду хӯрок. $1650 дӯстони меҳрубон чихел аст ба ҳамун комфорт, ҳамун шароито, аммо хурду хӯрок ба ҳамун хотир $200 зиёд мешавад. $1650, $1450. хуб дӯстони меҳрубон, агар шахсое ки мераванд якум рӯз хурду хӯрок абед ё ужин расидан маъқул нашид, метавонед ки сумтона баргардонед, ҳамун $20 ё $15 ки хурде ё ки $50 дар ҳамун абед ё ужин хурде, ҳамаи вай скидка мена астанишро мегирем. дӯстон ҷо камай занг бизанед, аксия калуна, илтимос видеоро фаҳм кинед. хуб дӯстони меҳрубон, аки мешинем ин сумка, форма, оби замзам иншоалло хизматрасонӣ ки ҳозир аз видеоро чикинам гамезанам. хуб дӯстони меҳрубон, бародарое ки чикор мекунед шумо ина масъалаи пасренико, бародарое ки дар хиди сахт роҳед, аллоҳ шоҳид ба иззати нафси ҳеҷ кадом меҳистам, раҳмат кунад падару модаратона ки мешинед дар ҳамунҷо аз саҳар то бега як клем ё хай ҷамъ мегиред, документҳои бародароро кӯмак мекунед, ҳалол кор мекунед, пул ҳалол туш шавад. аммо шахсое ки регистратсия мекунед ё фан мекунед, ман ҳамаёро дар назар дорам, дар як нохона ё дар як қавс мегирем, чӯ ҳаққи мардума кам бихӯре, ё ки регистратсия кард хабар кунед акаҷон 15 рӯз меса, 20 рӯз меса, як моҳ меса, ай база меброяд. модар гирия дора, ман айна бировардиян бечора рафтаи сахрава давиним ҳазор дар такси гаштай омадай зиёдаянаш депортация, видварения, чӣ қадар ҳамёра фанду фиреб карда истодаи. бародарое ки регистратсия мекунед, машааллоҳ, худованд ҳамқа бисёрто гуфти акаҳо бисёр ҳастанд ки хуб мекунанд, аммо шахсое ҳастанд ки фақат фикри фарзанд дихта карда истодаи. бача фақат фикри фарзанд дихта карда ист, фикри фарзанди мардама накарда истодаи. бибин ту вая фанду фиреб мени 5000 ша мегири, барои регистратсия 7000 ша мегири, семҳои акаҷон дар раҳ меқафанаш мерава, вай чикор мекунад? гиҷоб рава. бечора ай тоҷикистон ай банк қарз гирифта, ягон ҳамсояш қарз гирифта, ё ягон кас айҷа роиш карда омадай меяв да патенти сӯхтагӣ, регистрация ҷазир миграсион ай сари ман мондагӣ чикор мена ҳама ай сартун мемонад. бародароне ки регистратсия мекунед, хеле далело бисёр дорем. ман ҳеҷ каса набировардам, бародари блогеро ҳастанд ки мехоҳам бирорем, фалони регистратсия ҳаром мекунам, мо мегим як қисмаш дар Тиоплистанан, як қисмаш ҳамаша дар назар Тиоплистан бародари хуб ҳастанд, як қисми дигаш дар Люблино ёрам ҳастанд, бо ҳалолшам босам ҷазирконшам ҳастанд. хай чӣ дар кор ҳам як бародари тоҷики хидмат пас мекунед, чӣ дар кор бародарони меҳрубон, акаҳо хоҳиш мекунам, акаҳое ки ман як чӣ мегӯям, раҳмат ба падару модари бародарое ки граница перескат мекунанд, 8000 ҳам як кас нарх арзун мекунад ё исухай аз скидкаи хештаворӣ мекунанд, арзун мекунад, сарҷам занг мезананд, бачаҳо мегиранд рост мекунанд. бародаре ки регистратсия мекунанд, патент рост мекунед, мақсад пасреника мекунед, пасрени маънош я ҳаромкор нест. ҳоз пасрени мегӯ дар калай бард митоҷик фақат ҳаромкорон не, алҳамдулилла меҳнат менанд, риск мекунанд. ҳамин занг бизанед, ҳамун регистратсияе ки ҳалол мекунед, ҳамун бачаҳое ки машини ки меан фан мекунанд, нум шумо пас мекунанд, сарҷам ше, алҳамдулилла як калонтон занг бизанад, бага е ҳаромкор ё ки фақат то чӯи хел карасти нуми ҳамара пас карда истоди. чӣ қадар бачаҳоро депорт кардем, видварен кардем, сахарова пуршид, адило пуршид, хоҳароро ҷазир карда гирифтан, роиш кардан Тоҷикистон як меша. хай чикор кунем бародарон? ина ман нагум, вайш нага, ки бига ту? шарти ҳамун суратҳо ҳар як кадом та дар экран бироранд, ина ин бародар фан карда, инеш фан карда, вайш фан карда. намешавад ҳамин тоҷики хидмат дастгирӣ кунем. худованд кулли мо мусалмононро барои рост ҳидоят кунад, парвардигор моро барои рост ҳидоят кунад. худованд пасредникоро, шахсоеш ки ҷазир мехӯранд, парвардигор шахсое ки
фан дофире мекунанд, регистратсияи фаршивӣ мекунанд, ҳидоят кунанд, фикр ай падар модар ку додари хитаб гиямта фаршивӣ ки падари хитака, амаки хитака, бачаи холатака миёямтака намекунӣ, фақат бегунаҳ кардасти лиш ба денга бигирам, панош ба худо инам як печат фаршивӣ. Баъд акояги граница перескан мекунӣ ки ҳаму миграсион паспортҳои ҳалоли хитон мегире ҷазирабод мекунӣ, печати фаршивӣ 5000 мети фаршивӣ. Охир пугарвай дарди сарат мешавад. адел меқапанш 30,000 40,000 то 100,000 розие ки бироранш Тоҷикистон ҷоӣ накунанд, вақте ки дар як кул як сол ти да ҳами патент то расходи патчек мек ҳамашу 100 я 100 чанд ҳазор расход мекунӣ, я 10,000 я 90 чанд ҳазор обши расход мекунӣ. ҳами риск аввал намекунанд, аммо баъде ки қапидан шу баъд мегӯянд хай чикор будем акаҷон 30,000 метим памяҳои ки акаҷон 20,000 мепартом тиёру лубой сум ки аям адел штор бикашанаш ё айса хароба биёранаш. иҷа прайо ҳамаро гуфта наметунам, мутаассифона забон рустай худованд нигаҳбонту боша, бародарои пасрени, бародарони регистратсия кун, эҳтиёт бошед. Бачаҳо илтимос кардме ай Тоҷикистон рӯи граница перескан мени акои ҳастанд ки мекунанд оригинал букови аввал сирох ме 15 рӯз вақт доред, дар 15 рӯз даже то хуне пути намера ки чикор мекунӣ мегӯ акам дар регистратсия соз мекунад. Ба он хотир итари накунӣ, 15 рӯз вақт дори регистратсия оригинал кунӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Худо нигаҳдор, бахшиш кад мета ба иззати нафс раст бошед.